дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. сарвари давлат дар мақомоти гуногуни ҳокимияти давлатӣ таъиноти кадрӣ ба амал оварданд. сарони ду давлат суҳбати телефонӣ анҷом доданд. маросими имзои санадҳои навъи ҳамкорӣ миёни ҷумҳурии Тоҷикистон ва Федератсияи Русия. иштирокчиёни фестивали ҷаҳонии ҷавонон изҳор доштанд, аз истиқболу меҳмоннавозии гарми тоҷикон сарамон ба фалак расид. сарбозони тоҷик дар гузашти низомии 80-солагии ҷашни ғалаба дар Москва ширкат мекунанд. аз ҷумҳурии Тоҷикистон дар Тбилиси Grand Slam 2025 оид ба гӯштини ҷудо 8 варзишгар иштирок менамояд. мусобиқаи байналмилалӣ оид ба гӯштингирӣ ҷамъбаст шуд. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон кадрҳои ба вазифаҳои роҳбарӣ дар мақомоти гуногуни ҳокимияти давлатӣ таъиншударо барои суҳбат ба ҳузур пазируфтанд. бо фармонҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва қарорҳои ҳукумати кишвар дар ҳайати роҳбарии вазорати маориф ва илм, вазорати нақлиёт, кумитаи забон ва истилоҳот, кумитаи корбозанон ва оила, агентии ҳифзи мероси таърихию фарҳангӣ, хадамоти иҷро, саидораи ҳифзи сирри давлатӣ, агентии ҳифзи иҷтимоии аҳолии вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ ва чанде аз муассисаҳои таҳсилоти олӣ ва муассисаҳои илмӣ тадқиқотии Академияи Миллии илмҳои Тоҷикистон тағйироти кадрӣ анҷом дода шуд. аз ҷумла кадрҳое ки ба синни нафақа расиданд аз вазифа озод ва мутахассисони ҷавону варзида ба вазифаҳои роҳбарӣ таъин шуданд. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни суҳбат аз ҷумла таваҷҷӯҳи ҳозиринро ба масоили баланд бардоштани сифати таълиму тарбияи насли наврас, ба талаботи замон мутобиқ ва самарабахш намудани тадқиқоти илмӣ, тақвияти ҳамоҳангӣ миёни илму истеҳсолот, беҳтар намудани сифати корҳо дар соҳаҳои тандурустӣ, ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ, фарҳанг, корбозанон ва оила, ба стандартҳои ҷаҳонӣ мутобиқ намудани зербино ва хизматрасониҳо дар соҳаи нақлиёт ва дигар мавзеъҳои ҳалталаб ҷалб намуда, ба кадрҳои ба вазифаҳои масъули роҳбарӣ таъиншуда супоришҳои мушаххас доданд. таъкид гардид ки ҳар як хизматчии давлатӣ бояд бо ҳисси баланди масъулиятшиносӣ ва содиқонаю софдилона бо қалби поку ниятҳои накӯ вазифаҳои хизматии худро иҷро намуда, ҳамзамон мудом дар тарбияи кадрҳои ҷавон ҳамаҷониба саҳмгузор бошанд. ҳамчунин ба омӯзиши амиқи забонҳои ҷаҳонӣ ва аз худ намудану ба манфиати кор васеъ истифода намудани технологияҳои муосири иттилоотӣ таваҷҷӯҳи зиёд зоҳир карда шуд. иттилоъ медиҳад Амид Ховар. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо президенти ҷумҳурии Ӯзбекистон муҳтарам Шавкат Мирзиёев суҳбати телефонӣ анҷом доданд. масъалаҳои мубрами рӯзномаи дуҷониба ҳамчунин мавзӯоти байналмилалӣ ва минтақавӣ мавриди баррасӣ қарор гирифт. сарони ду давлат аз сатҳи имрӯзаи ҳамкории дуҷониба изҳори қаноатмандӣ карданд. сарварони ду кишвар ҳамдигарро бо фарорасии идҳои Наврӯз ва иди Саиди Фитр табрик намуданд. президенти ҷумҳурии Ӯзбекистон муҳтарам Шавкат Мирзиёев пешвои миллатро ба муносибати ба имзо расонидани шартнома дар бораи сарҳади давлатии миёни ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии Қирғизистон шодбош гуфтанд. дар ҷараёни суҳбат ҷонибҳо ҳамзамон дар робита ба ҷадвали вохӯриҳои минбаъдаи дуҷониба ва бисёрҷониба табодули назар карданд. аз ҷумла оид ба мулоқоти сеҷонибаи президентҳои Тоҷикистон, Қирғизистон ва Ӯзбекистон ки қарор аст дар охири моҳи ҷорӣ дар шаҳри Босони Хуҷанд баргузор шавад, табодули афкор сурат гирифт. дар ҳузури президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва президенти Федератсияи Русия муҳтарам Владимир Путин санадҳои нави ҳамкорӣ ба имзо расиданд. аз ҷумла созишнома миёни ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳукумати Федератсияи Русия оид ба ҳамкорӣ дар барқарорсозии заминҳои ҷумҳурии Тоҷикистон ки дар натиҷаи истихроҷи уран ва коркарди маъданҳои кӯҳӣ зарар диданд. созишнома миёни вазорати саноат ва технологияҳои нави ҷумҳурии Тоҷикистон ва вазорати саноат ва савдои Федератсияи Русия оид ба ҳамкорӣ дар соҳаи саноат,
созишнома байни ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва ҳукумати федератсияи русия дар бораи таъсиси парки саноатӣ дар ҳудуди ҷумҳурии тоҷикистон. барномаи шарикии стратегии миёни вазорати мудофиаи ҷумҳурии тоҷикистон ва вазорати мудофиаи федератсияи русия дар соҳаи ҳарбӣ барои солҳои 2026-2030 ва нақшаи амалии он барои солҳои 2026-2028. ёддошти тафоҳум миёни Бонки миллии тоҷикистон, вазорати молияи ҷумҳурии тоҷикистон ва Бонки марказии федератсияи русия. вазорати молияи федератсияи русия оид ба ҳамкорӣ дар самти баланд бардоштани сатҳи саводнокии молиявии аҳолӣ. ёддошти тафоҳум оид ба ҳамдигарфаҳмӣ миёни агентии инноватсия ва технологияҳои рақамии назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон ва вазорати рушди рақамӣ, алоқа ва коммуникатсияи оммавии федератсияи русия вобаста ба ҳамкорӣ дар соҳаи рақамикунонӣ ва технологияҳои иттилоотӣ. созишнома миёни мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти хатлонии ҷумҳурии тоҷикистон ва ҳукумати вилояти Кирови федератсияи русия оид ба татбиқи муносибатҳои иқтисодии байналмилалӣ ва хориҷӣ дар соҳаи тиҷоратию иқтисодӣ, илмию техникӣ, иҷтимоӣ фарҳангӣ ва гуманитарӣ. баъди ба имзо расидани санадҳои нави ҳамкорӣ сарони давлатҳо муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва муҳтарам Владимир Путин барои доираи васеъи хабарнигорон нишасти матбуотии ороста оид ба натиҷаи музокироти сатҳи олӣ бо изҳорот суханронӣ карданд. афсарону сарбозони тоҷикистон аввали моҳи май ба хотири ширкат дар сафъорои ҷашне бахшида ба 80-солагии ҷашни ғалаба ба Русия меравад. иттилоъ медиҳад Азия плюс бо истинод ба вазорати мудофиаи тоҷикистон. гузашти низоми бахшида ба 80-солагии ҷанги бузурги ватанӣ дар шаҳри Москва санаи 9 май пешбинӣ шудааст. ба сафъорои ҷашни бахшида ба 80-солагии ғалаба гуфта мешавад ки 19 кишвар аз ҷумла 7 кишвари собиқ иттиҳоди шӯравӣ даъват шуданд. ёдовар мешавем ки дар солҳои ҷанги бузурги ватанӣ аз тоҷикистон ба ҷабҳаҳои ҷанги бузурги ватанӣ ҳудуди 300 000 нафар сафарбар шуда, 92 000 нафари онҳо ҳалок ва беному нишон шуданд. ҳамчунин қобили зикр аст ки дар рӯйхати шӯрои собиқадорони ҷангу меҳнати тоҷикистон 290 собиқадорони ақибгоҳ қарор доранд. аз меҳру муҳаббат, самимият ва истиқболу меҳмоннавозии тоҷикон сарамон ба фалак расид. изҳори хушнудӣ намуд яке аз иштирокчиёни фестивали ҷаҳонии ҷавонон Наврӯз Youth World Festival Бижан Авазхонов аз ҷумҳурии Қирғизистон дар суҳбат бо хабарнигори Амид Ховар. ба андешаи ӯ маҳз бо шарофати ташаббусҳои наҷиби президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва президенти ҷумҳурии Қирғизистон муҳтарам Садир Жапаров робитаҳои ду давлат вориди марҳилаи нав гардиданд. ин раванд аз рушди дурнамоии ҳамкории гуногун соҳаи ду давлати ҳамҷавор ва дӯсту бародар Тоҷикистон ва Қирғизистон дарак медиҳад. иштирокчии дигари фестивал Тимофей аз Нигерия мебошад ки боду ҳаво, табиати зебои Тоҷикистон ва хӯрокҳои миллии тоҷикӣ барояш хеле писанд омад. фестивал имкон дод ки дӯстони зиёде аз мамолики дунё пайдо намоем. мо дар ин ҷо бо ҷавонони тоҷику ӯзбек, қирғизу дигар миллатҳо дӯстӣ пайдо карда дар якҷоягӣ дар маъракаҳои ниҳолшинонӣ иштирок намудем. мардуми тоҷик хеле меҳрубон буданд. шаҳрванди дигари ҷумҳурии Қирғизистон аз кушодашавии марз изҳори хушнудӣ намуда гуфт: ба ман мавзеъҳои дилрабои шаҳри Душанбе, кӯчаву растаҳои тозаю озода, боғҳои ободу гулпӯш, иншооти бо тарҳу услуби муосиру миллӣ бунёд шуда хеле писанд омад. воқеан шаҳри Душанбе зебо ва шаҳри орзуҳост. ӯ мегӯяд: акнун ман тасмим гирифтам ки бештар ба ин ҷо ба саёҳат оям, зеро дар ин ҷо дӯстони зиёд пайдо кардам. ёдовар мешавем ки фестивали ҷаҳонии ҷавонон Наврӯз Youth World Festival бо иштироки намояндагони 26 давлати дунё аз санаи 15 март дар шаҳри Душанбе оғоз гардида то 21 март дар шаҳрҳои Панҷакент, Истарафшан, Хуҷанд ва ноҳияи Айнӣ идома меёбад. паҳлавонони шинохтаи тоҷик дар мусобиқаи сайри ҷаҳонии ҷудо Tbilisi Grand Slam 2025 ки санаҳои 21-23 марти соли равон дар пойтахти Гурҷистон шаҳри Тифлис баргузор мегардад иштирок менамоянд. дар ин мусобиқа то ҳоло 403 варзишгар аз ҷумла 228 мард ва 175 зан аз 53 давлати 5 қораи ҷаҳон номнавис шуданд. ба ҳайати дастаи мунтахаби Тоҷикистон дар мусобиқаи Tbilisi Grand Slam 2025 8 варзишгар Ёсин Бобокалонов, Магомед Фармонбеков, Муҳаммад Шариф Наҷмуддинов, Масъуди Аҳмадзод, Илҳомиддин Ҷабуров, Бахтиёр Бозоров, Шодмон Ризоев, Муҳсин Малаев дар байни мардон рақобат мекунанд.
ёдовар мешавем ки маблағи умумии ҷоизаҳои молии мусобиқа 154 000 евроро ташкил медиҳад. ғолибон дар ҳар вазн бо 5 000 евро, барандагони медали нуқра бо 3 000 евро ва соҳибони медали биринҷӣ бо 1500 евро мукофот доида хоҳанд шуд. Инчунин варзишгарон дар ин мусобиқаи байналмилалӣ ба ҷуз аз медал соҳиби имтиёзҳо дар феҳристи ҷаҳонӣ мешаванд. хабар медиҳад Амид Ховар. чуноне хабар дода будем, санаи 17 марти соли равон ба муносибати ҷашни Наврӯз бори нахуст дар варзишгоҳи марказии шаҳри Панҷакент бо ибтикори Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд ва шаҳри Панҷакент, Федератсияи байналмилалии гӯштингирӣ, мусобиқаи байналмилалӣ оид ба гӯштингирӣ бо иштироки варзишгарон аз ҷумҳуриҳои Ӯзбекистон, Қирғизистон, Федератсияи Русия, Ҷумҳурии Исломии Эрон ва Тоҷикистон баргузор шуд. дар маросими ифтитоҳ ва ҷамъбастӣ он роҳбарияти Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, Федератсияи байналмилалии гӯштингирӣ, намояндаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд ва раиси шаҳри Панҷакент иштирок ва суханронӣ намуданд. дар мусобиқаи мазкур варзишгарони ҷумҳуриҳои Тоҷикистон ва Ӯзбекистон аз ҳама бештар нишон ба даст оварда соҳиби мукофотҳои пулии таъсиснамудаи Кумитаи тадорукоти мусобиқа шуданд. дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар.